салом дӯстон азиз, худо нигаҳбонатон бошад. Хоҳиш мекунам видеоро ба диққат гӯш кунед. Ман қарор додам дар бозори Люблино. уҷа виходи дуҳай, неҷа виходи як. Ами виходи як дӯстони азиз рост медроем, ҳозир мегӯм чи аст. Ин ами виходи як боя борга такрор мекунам. Иҷа ҷои ами бародарои худ монанд, ҷои бародарои худ мо ки билет мефурӯшанд. Акаи атло ки ҳама мешиносаш, ин тӯли 10-15 сол шид дар ҳамиҷа кор мекунанд. Аҳми виходи як ки рост дур омадӣ, ягон сина мегарди. Хуби тенҷи? Ман ҳами ҷамоз ами ака ин ами эскалатор мебароем дӯстони азиз, рост чай. Ами эскалатор боз мегӯм такрорам шава, ин виходи як, рост медро ягон ҷо намерае. Дар ами эскалатор мебарои дасти чап. Ин лини Б мешава, лини Б ҳами рост бурмади дасти чап. Ин дӯстони меҳрубон, ин ами авиакасаш дар ҳамиҷа мондагиа. Авиакасаш ина агар ки хел бигед ДБ89, ина ДБ89 дар бари ҳамия, ина ДБ89 ам ҷои акои атло авиабилет акам чиста аз барои худо ин бародарам ки ҳама вақт дар хизмати халқа омадем ҳами ҷоша сиёмка кардем. Ина ҳами 0904 занг бизананд 0904 ина номрошу 0904 бо дар рӯи экранам мемонам шу Ӯзбекистон, Тоҷикистон, поезд, моезд сози тенҷи акои атло мардума чӣ гуфтани? Шукр соз ами ай даҳан ай чӣ омадам ами доҳани дар ай виходи як ҳам сиёмка кара омадам чӣ хел медурам рост дасти чап якум виход ҳам ҷои шумо дӯстони меҳрубон бародари мо тӯли чанд сол шид дар ҳами хизматай аз барои худо сиёмкаи мо ами ака аз барои худои рақамо одами боварӣ барои поезд дар дигар байни шаҳрҳои Россия автобусҳо ҳамаи чиз дар ҳамин ҷо ҳастанд. Ами номри 0904 дар экран мебинед. Ол 926 310 0004 939 0004. Дӯстони азиз, видео ҳам чиста як видео барои акои атло ягон реклама хатиш намезанам. Аз барои худо бигирем видеоро паҳн кунед. Кадмет билети боварӣ мегӯте дар кора. Ина ҳам дар Инстаграм мепартомуш иншалло, ҳам дар чи YouTube. Инстаграм доред шумо ё надоред? Кор наминед? ина хулоса номро дар ҳамин худо нигаҳдор барори кор дӯстони азиз занг бизанед одами боварӣ худованд ҳифзтон кунад.